боришотҳои рӯзҳои охир ва гармшавии имрӯз ки мо мушоҳида карда истодаем, албатта хавфи фаромадани тамао дар баландкӯҳҳо ва шоҳроҳҳои кӯҳӣ хеле баланд мекунад ва дар ин робита кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муроҷиат мекунад ба ронандагоне ки имрӯз ва фарду нияти сафар кардан доранд тариқи шоҳроҳи душанбеи хуҷанд, душанбеи хорух, душанбеи ваҳдат, рашт, лахш. мо хоҳишмандем пеш аз баромадан ба сафар тариқи ин шоҳроҳҳо ҳатман бояд ки оид ба вазъи роҳҳо, вазъи боду ҳаво маълумоти пурра ба даст оварда, воситаҳои нақлиётии худро муҷаҳҳаз ва тайёр намуда баъдан сафари худро таҳриз намоянд. Агар имконият бошад имрӯз ва фардо аз сафар намудан тариқи минтақаҳои хавфнок худдорӣ кунанд ва албатта муроҷиати махсуси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба аҳолие ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунанд. мо муроҷиат карда хоҳишмандем дар ин рӯзҳо аз ҷамъоварии ҳезум, баромадан ба шикор ё ин ки аз он ҷумла баромадан ба моҳидорӣ бояд ки даст кашанд, чун эҳтимолияти фаромадани тарма ва аз он ҷумла сангрезиш хеле ва хеле хавфаш баланд аст. албатта ҳангоми гарм намудани хонаҳои истиқоматии худ тариқи бухориҳо хоҳишмандем ин корро ба кӯдакон вобаста накунед ва тамоми қоидаҳои зидди сӯхториро риоя кунед. албатта ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳолати заҳролудшавӣ аз дуди ангишт ё ки дигар маводи сӯхт бояд ки пайвастшавии бухориҳоро бо худи қубурҳо як бори дигар санҷанд ва мутахассисонро даъват намоянд. хоҳишмандем он ашхосе ки хонаҳои истиқоматии худро тариқи воситаҳои барқӣ гарм мекунанд ҳатман бояд ки ноқилҳоро санҷанд ва аз воситаҳои гармидиҳии худсоз бояд ки 100% даст кашанд ва ҳангоми рух додани ин ё он ҳодисаи нохуш ҳар як шаҳрванд имконият дорад ба кумита ба рақами ягона 112 ё ба қисми навбардорӣ ба рақами 93 880 2819 дар тамос бошанд ва албатта бори дигар мо хотиррасон мекунем ҳатман бояд ки барои оне ки мушовири асосӣ дошта бошад пеш аз омадани ёрии асосӣ ҳангоми рух додани ин ё он ҳодиса барномаи мобилии сосро ки худи мутахассисони кумита соли гузашта онро пурра омода намуданд ба телефонҳои худ боркашӣ намоед.